Toyota Camry سالش 2011 داخل سالن 4 الکتروپاکت سنتر замок пробегаш 133,000 километр монитор борташ компьютер коробкаш автомат 2 аэробаг сентр замок и мультирол ҳама наваротаи ин замона ин ҳолати салон дар ҳолати хуб сиденияш лифт ин ҳолати салони қафои мошин дар ҳолати хуб мотор 2.5 сӯзишвори бензин расходаш 8 литр 0 литрда 100 км мегардад ин чӣ хеле ки дида история ҳолати мотори мошин нархи мошин 155,000 сом бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 810 0048 Mercedes Benz Sechka солаш 99 Elegance скафои мошин дохили салон сиденияш лифт пробегаш 146,000 километр магнитофон коробкаш автомат 4 электропакет 2 аэробаки пеш ин ҳолати салони мошин сиденияш кожаи сиёми мошин ин ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб мотор 2 сӯзишвори бензин расход чанд бензин расходаш 10 киди 100 мегардад ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 100,000 сом бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 769 41 45 92 744 0011 Opel Zafira B солаш 2008 мошин вагони мебошад мошини шветсия буда расо 10 рӯз пеш аз вагон фаромадагӣ ин навор барои он шахсоне ки ако мошини вагонни гиритон мегӯяд менамин навор ин балонош дар ҳолати хуб ду электропакет коробкаш механик CD плеер ду сидени пешаш обогрев сентр замок пробегаш 176,000 километр ду аэробака мультирол ин ҳолати салони мошин сиденияш дар ҳолати хуб мотор 1.8 Экотек сӯзишвори бензин расходаш 8 литр бензин ба 100 км мегардад ин чӣ хеле ки дида история ҳолати мотори мошин
нархи мошин 67000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 846 3006. Opel Hatchback солаш 95. این چند پولی؟ 35000. солаш 95. من حاضر میبینیم این بگزش، این گزش تابلت که داخلی سالن پرابیگش 188,000 کیلومتر. CD پلیر، коробкаш механик, 2 аэробаг. من این سیدینی هاشم در حالت خوب. این حالت سالن کفای ماشینم در حالت خوب. 4 بالونم در حالت خوب. موتور 1.6 پراسای سوزشواری گاز بنزین، расходи газ 10 та газа 100 км мегардад. Ҳеҷ хеле ки дида ҳисодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 35000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 740 3001. Safira B солаш 2006. балонос дар ҳолати хуб. این آینه‌اش سیاه شیشه. داخلی سالن 4 الکتر پکت، коробкаш автомат، CD плеер، сиденияҳои пешабагриф, пробегаш 175,000 километр, 2 аэробаг, мультирол. این ҳолати салони мошин. این حالت سالن قفای ماشین بسیار در حالت خوب. нархи мошин 80000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 948 22 22. Honda Civic солаш 2012. балонос дар ҳолати хуб. این داخلی سالن 4 الکتر پکت، سنتر замок. пробегаш 186,000 километр. این CD плеер ҳама наворотҳои ин замона, сиденияш багриф будад. این кожли мебошад сиденияш. این ҳолати салони қафои мошин дар ҳолати хуб. این задний камераш ҳам будааст. мошини Россия. перегонка дамудагӣ. рахсамошкаш 12000 сом будааст. мотор 1.8 сӯзишвори газбензин, газаш евро 4, газаш евро 4 расходаш 10 та гази 100 км мегардад. ҳеҷ хеле ки дида ҳисодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 85000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 808 15 96. агар раҳсамош ки бошад 95000 сомон. мерс Б класс солаш 2008. балонош дар ҳолати хуб.
این 4 الکتروپاکت سنتر замок این кнопкаҳои oynachaҳош регулировка мекунигиш пробегаш 85000 километр инҷа монитор CD плеер коробкаш автомат این ҳолати салони мошин 2 айробеки пеш این ҳолати салони тафои мошин این задни камераш ҳам ҳаст این багажаш ҳам мебинӣ این багажаш яхта балон запаскаш ҳам ҳаст мотор 1.7 сӯзишвори бензин расходаш 7 литр бензин ба 100 км мегардад ин чӣ хеле ки дида ҳисобед ҳолати мотори мошин